мактаби рақами 62 деҳаи сарқамиш дар ноҳияи Ёвон Саид Акбар Мусоев наврасе ки рӯзи ҷумъаи 18 май худкушӣ кард дар ана ҳамин мактаб дар синфи 8 таҳсил мекард. ҳоло мақомот ин ҳодисаро тафтиш дорад, вале тибқи фарзияи пешакӣ ва нақли ҳамдеҳаҳову наздикон ӯ рӯзи 18 баъди дарс баъди бозгашт аз мактаб дар манзили зисташон худро ба дор овехтааст. ба гуфтаи сокинони деҳ ва хонандаҳои мактаб он рӯз Саид Акбар дар яке аз дарсҳо гӯшмол шуда буд. раҳбарияти мактаб ва шӯъбаи маорифи ноҳия ҳоло аз шарҳи бештари ин қазия худдорӣ мекунанд. худи рафти тафтишот муайян мекунад ки омилҳо ва сабабҳои ба худкушӣ задани талабаи мактаб ҳаллу фасли худро меёбад. сарусадоҳо дар бораи худкушии ин хонанда дар ҳолест ки ахиран додгоҳи ноҳияи фирдавсии пойтахт як омӯзгори 26-соларо барои латукуб ва муносибати бераҳмона бо хонанда 5000 сомонӣ ҷарима кард. дар хабаре ки додгоҳи фирдавсӣ ҳафтаи гузашта нашр кард, гуфта мешавад ки муаллимаи фанни забону адабиёт барои ҳозир нашудан ба дарс як хонандаро латукуб кардааст. бачае ки хулиган бошад, бачае ки гапногӯшкун бошад, ҳамин гапи наз сараша силлак дуборак пешаш исто китобу дафтараша нигоҳ ки ҳавай мулоим шуда мерава. хондан навистанаш бояд ки ай муаллимаш битарса, ай натарса намега ки кия ранги падару модараш бояд фикр кунад муаллимара. ба ҷавобгарӣ кашида шудани омӯзгорон ва шикояти волидон аз муносибати нодуруст ва ҳатто аз зӯроварӣ нисбат ба наврасон дар ҳолест ки омӯзгорон аз мушкил шудани тарбияи насли наврас ва одобу ахлоқи онҳо нигаронӣ мекунанд. падар модар намепурсанд ки барои чӣ ҳамин кора муаллим ту ба раво дида. дар падару модар аз ин гап бохабар нашуда ба мактаб меояд ба сари муаллим. ба таъкиди омӯзгорони собиқадор муаллимони ҷавону навкор ки аз шеваи муносибати дуруст бо хонандаҳо огоҳ нестанд дар ҳолати асабоният ба кӯдакон бархурди нодуруст мекунанд ё ҳатто аз латукуб кор мегиранд. вале бархе аз омӯзгорон мегӯянд бо таваҷҷӯҳ ба зиёд шудани хабарҳо аз худкушии наврасон онҳо баръакс дар муносибат бо хонандаҳо хеле эҳтиёткор шудаанд. ҳозир кӯдакон доим асабиянд. намедонам аз чӣ сабаб бошад ки гапи амин нағзам ва ё ба чихел мефаҳмад киноя мефаҳмад. тибқи моддаи 51 қонун дар бораи маориф омӯзгор ӯҳдадор аст нисбати таълимгирандагон аз амалҳои зӯроварӣ равонӣ ва ҷисмонӣ кор нагирад. бино ба иттилои расмӣ дар 3 соли ахир дар тоҷикистон 6000 омӯзгор барои иҷро накардани ӯҳдадориҳои худ ва ҳифзи ҳуқуқи ноболиғон ба додгоҳ кашида шуданд.